боиси сарфарозист ки ҷашнҳои давлатиро сокинони заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Ҳисор бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои ободонӣ, созандагиву бунёдкорӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ҷараён дорад. имрӯзҳо мардуми сокинони деҳаи мо аз оби нӯшокӣ танқиси зиёд доштем ва мо бо сокинони деҳа ба чунин мақсад омадем ки мо бояд мардуми деҳаро аз оби ошомиданӣ, аз оби тоза таъмин намоем ва мо чунин иқдом гирифтем ки як обанбори мавзеи ба 400 куб обро таъмин мегирад, дар бар мегирад. имрӯз сохта мо ба истифода медиҳем. имрӯзҳо пайваста мардуми деҳаи мо бо дастуру супоришҳои ҷаноби олиро дастгирӣ намуда ва имрӯзҳо деҳаи мо рӯз то рӯз зебо шуда истодааст ва мо боз кӯшиш мекунем ки баҳри ободии диёри азизамон, ватани азизамон саҳмгузор бошем. ба пешвози ҷашнҳои милливу тарихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд то дар зебогии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот сайёраи ҳунарҳои мардуми соли 2019-2021 ба ифтихори ҷашни умумимиллии 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо корҳои ободонию созандагӣ бунёдкорӣ дар маҳал бомаром идома ёфта истоданд. имрӯз дар асоси нақшаи асосии тасдиқ гардида аз ҷониби шаҳрдории шаҳри Ҳисор 50 адад иншоотҳои ҷашнӣ бахшида ба ин ҷашни фархонда ба нақша гирифта шуданд ки то имрӯз зиёда аз 33 иншоот сохта ба истифода дода шуданд. дар тамоми 15 деҳаҳои ҳудуди ҷамоат имрӯз корҳои ободонӣ бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ, бо дастгирии худи аҳолии маҳаллӣ имрӯз идома ёфта истоданд ва мардуми шарафманди ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо дар қатори тамоми мардуми тоҷикистони азиз имрӯз боз тасмим гирифтагӣ ҳастанд ки дар ободонии гӯшаи диёр саҳми арзандаи худро гузошта бошанд. бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол рӯҳияи идонаву тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳиби истиқлоламонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.